Салому, дуруду, здравствуйте, бепоён ба кулли мардуми гӯем ки Азия, Евразия, Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Туркманистон ва ғайра гӯем ки гирди атрофи мо Афғонистон. Ба ҳама салом дӯстои азизам. Ва шумо метавонед ки ҳар як инсоне ки ира мебина аз инсоф, аз адолат гӯем падилед, поддержка кардан фаромӯш накунед. Ҳамватанои азизам, ана имрӯза суҳбати мо бигӯем ки бозам ба ду забон мешава, хос ба хотири барои мардуми Қазоқистон. бисёр одамо дама навиштанд дӯстомам, як чанд инсонҳо ки аз Танаев як душмани ту Эмомалӣ камтар буд ки боз ба хитта дигар давлатҳоро душман мекунӣ. вазифаи ҳар як инсоне ки дар сиёсат ҳаст, вазифаи ӯ инсон аз адолат, аз ҳақиқат гуфтан аст, на ин ки аз душман тарсидан ё ки аз душман сохтан тарсидан. албатта ки ман касеро душманам сохтанӣ нестам, аммо мо хоҳем нахоҳем диктаторҳо душмани адолатхоҳо ҳаст. барои ҳамон мо адолатхоҳ ҳастем, худ имрӯз худ пага. агар ки кадом тоҷикистонӣ бигӯем ки дар Россия Путина чизе нагуфта буда, мо гирифтан равон кардан ба Тоҷикистона. ва аз Қазоқистон ҳам гӯем ки будан ҷавонҳое ки гирифтан қапидан аз аэропорт қапида ки то ки дигар давлат сафар мекард, бурда дар дасти Тоҷикистон супоридан. яъне ки ин бигӯем душмании диктаторҳо ба мардуми оддӣ, ин ягон бигӯем ки ҷои баҳсу суҳбат нест. агар ки гарчанд ман дар Қазоқистон будам, дар Қазоқистон зиндагӣ мекардам, дар Қазоқистон кору фаъолият мекардам, бисёр дӯсту рафиқу бародар доштам дар Қазоқистон. чаро ман Аврупо омадам? барое ки ӯ уже душмани ман буд, мегирифт медод як рӯз дар дасти бигӯем ки Тоҷикистон, бе ягон шаки шубҳа. диктатор ба ман ягон вақт дӯст набуд, и дӯстам шиданӣ нест, и дӯстам намешавад. яъне ки ҳолати диктатор ҳамин хел аст. ҳар як инсоне ки дар оппозитсия қадам монд, ӯ бидона ки тамоми диктаторҳо душмани ӯ аст, яъне ки як ватани худат нест. агар ки мара Қазоқистон, ман медонистам ки Қазоқистон ё ки Қазоқистон дигар бародарои моро дар ҳукумати Тоҷикистон ки тасмим намекард, мо мегуфтем мо лозим нест ёра мисол гирем барои хидмони як кор кардан. аммо бе ҳамиам пешам дӯстои моро, бародарои моро, ҳамватанои моро ва чандин инсонҳоро Қазоқистон ба Тоҷикистон тасмим кардагӣ аст. пас аз ин маълум мешавад ки пеш аз гуфтани ман ки ӯ душмани ман буд, яъне ки ба ман душманӣ мекард, ба ман дӯстӣ намекард. набоша ҳоҷате надоштам ки ман Аврупо биём, бигӯем ки дар Аврупо паноҳҷӯӣ кунам. метавонистам дар Қазоқистон меистодам, ягон ҷо зиндагимам хуб буд, кормам хуб буд, шароитумам хуб буд, дӯстом буд, ягон мушкилӣ надоштам. аммо имрӯз халқ хеста аст, ҳар як оппозитсия кӯшиш мекунад бо ҳамроҳии халқ бошад. Қазоқистон, замини Қазоқистон, мардуми Қазоқистон ва гӯем ки барои ман шахсан бегона нест. ман ира пинҳон намекунам, барои ман бегона нест ва дар Қазоқистон хуни манам аст. яъне ки ин чиза ҳеҷ ка пинҳон намекунам. барои ҳамо дӯстои азизам, имрӯза бигӯем ки Тоқаев фармон дод ки ошкор куштани мардум ягон переговор нест. кто не подчиняется, тот будем наказывать, и с террористами не надо переговорить. яъне ки куштан, қатл кардан. ҳар як инсоне ки норозигӣ аз ҳукумат аст, куштан ва қатл кардан аст. меган ҳама поша наҳал задааст, қурбақаам пеши устор рафтааст, хостааст ки поша наҳал бизана. гуфтааст ки марам пома наҳал биза ки ман париданда трак трак овозош бибирояд. аз он ҷумла ҳамун қурбақа имрӯз Эмомалӣ Раҳмон шид. аз бас ки мо тамоми агар ки мо то имрӯз дар хона орд буд, нон буд, шукрона мекардем, мехӯрдем, ҷаноби олӣ шукрона гуфта, барои мо ин нона аз Қазоқистон таъмин мешид. ин орд, ин гандум барои мо аз Қазоқистон таъмин мешид. гарчанд ки агар ки мо сӯзишворимо нархи гарон дошта будем, каме нархаш гарон буд сӯзишвории мо,
аммо ҳамин сӯзишворӣ барои мо аз Қозоқистон таъмин мешид. ва бисёр ман дӯстое гӯем ки дорам ки ба ҳамун рости худаш гӯем қадр қимати худ дар байни мардум дорад. ва имрӯз хеле хафа шидан аз мардуми Тоҷикистон, аз тоҷикҳо. ва дуюмин чизе ки мо дорем, мо мардуми Тоҷикистон дорем, тамоми ҳаво қатиям, замин қатиям, мардикорӣ мо меомадаги хлеб мехӯрдаги ҷомон, пул пайдо мекардаги ҷомон и ба замини Қазоқистон мегузаштем. яъне ба заминам замини Қазоқистон қатӣ мегузаштем, ба ҳавоам самолёт қатӣ территорияи Қазоқистон, яъне воздушни пространствои Қазоқистон қатӣ мо мегузаштем. акан худое накуна гӯем инқилоб то охир барава расава, оппозитсия гӯем ки қудрата гира. ва ҳоли ин диктатори Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон чӣ мешава, яъне чӣ зиндагиш мешава. вақте ки Қирғизистон 2 рӯз солярка бензина нагзаронданда, худтон дидем ки нархи бензин чанд шид дар Тоҷикистон. ана имрӯз ҳамун бензин медодаги инсон, солярка медодаги инсон ва барои мо нон медодаги инсони Қазоқистон буд. мо тамоми хӯрок ордомон аз Қазоқистон меомад. ӯ гуфта истодан ки мо манъ мекунем. мо дигар ба ин диктаторҳое ки барои мо сари мо яъне ки армия медуроранд, барои мо лозим нест. мо ғалабара ки кардем, мо и чиза қад мекунем ба Тоҷикистон. ва чизи дигаре ки Ятимов Қирғизистон як таи дига нав пайдо шидааст ку Киргизиский Ятимов, вазири амният аст хато накунам. дар баромадаш, яъне ки баромадша гӯш кардам, мега ки ба забони худаш мега ки агар ки тамоми Қазоқистон агар ҳолаш безеб шава, раҳора маҳкам кунанд, мо нон аз куҷо мегирем. мега яъне ки ин инсон барои шиками қирғиз тайёр аст ки қазоқа бикуша. и Ятимови қирғизӣ меган. ира Киргизский Ятимов бугем ё Киргизский Рамазон Раҳимзода бугем, ашибка намекунем. да тавои инсонҳо тупои шидагӣ ҳастанд ки яна. ва чизи дигаре ки ман гуфтанӣ ҳастам, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки тамоми депутатош бе маслиҳати мардум подпис кардан равон кардани армияи Тоҷикистон, яъне 200 сарбози Тоҷикистон, сарбозам гуфта намешавад, 200 террористи Тоҷикистона равон кардан барои куштани халқи оддии Қазоқистон. имрӯз баҳс чизҳо дар Қирғизистон аз ин чизҳо депутатош яъне даст намонда истодан дар ҳуҷҷат. ана ҳоли қирғизам бад мешава, ҳоли тоҷикам бад мешава ба ин кори кардагиш. ва аз нигоҳи ман агар ки ман нигоҳ кунем чӣ тағйироте мешава намешава дар Қазоқистон, дигар ҳукумати Қирғизистон яъне шикаст дар ҳамиҷа. бана ҳами гапе ки гуфт, бигем ки ҳукумати Қирғизистон шикаст. яъне мардуми қирғиз дигар ин ҳукуматша эътироф намекуна, дар ҳолат ки ин ҳукумати интихоб кардаи қирғиз тайёр буд ки барои бигем сарбоз кашидан, куштани мардуми дӯсти қазоқшон. дар ҳолате ки ман дар Қазоқистон бисёр будам, Чимкент, Тараз, Алмата, бигем дигар шаҳрҳо, Уралс, Петропавловск, бигем ки Астана ва ғайра шаҳрҳо шуда ки ман бисёр зиндагӣ кардаги ҳастам, бисёр будам. мардуми Қирғизистон бениҳоят зиёд дар Қазоқистон кор мекунанд. бениҳоят зиёд кор мекунанд. ин ягон ҷои пинҳонӣ надорад, барое ки Қирғизистон бештар мисли Тоҷикистон кӯҳ замин аст, яъне ҳавориш кам аст. аксар мардуми Қирғизистон заминои деҳқонӣ дар Қазоқистон доранд. мераванд дар уҷа кишти кор мекунанд, мешнонанд, борошона мефурӯшанд ва ватани худшон мебаранд, мефурӯшанд, таъмин мекунанд мардуми худшона. ин бигем ки заминҳо дар замини Қирғизистон қарор дорад. аммо ба ягон таи ҳамин нигоҳ накарда мо метонистем ки ёрдами гӯем ки намедонам
дигар кӯмакҳо кунем барои ӯ. Барои дигар хел метонистем ки кӯмак кунем, аммо имрӯз равон кардани 200 террористи бигем ки наёмники Тоҷикистон ба Қирғизистона ман наворҳоро чателно тамошо кардам. Ҳамун сарбоз самолёт да сувор шиданиш наёмада истодааст. Дигар вақт бошад давида сувор мешаванд. ҳама қадар бехуше ҳаст ки якдигариша тела кардестай бидро ку намефурашон дроянд. Не ки имрӯз ин теракта, ин нарушени закона Эмомалӣ Раҳмон, Рамазон Раҳимзода, Ятимов ва Рустами Эмомалӣ ва Озода Эмомалӣ, дигар инсонҳое ки болои бигем ки миллат ҳастанд, ино карданд. Ина миллат кардагӣ нест. Аммо ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накарда бигем ки чӣ кор кард Қазоқистон, ҷавонои Қазоқистон, дӯстои ма хеле нороҳат ҳастанд аз Тоҷикистон. Фардо намедонам шумо мардами азиз, агар ки ҳамин ҳукуматам вастанавид шава, ҳамин ҳукумати Тоқаев, Назарбаев вастанавид шава, аммо ин ненависти мардум дар мардуми тоҷик мемонад. Яъне ин бадбинии мардуми қазоқ ба мардуми Тоҷикистон мемонад. мо хеле ҷавонҳо тоҷикистониҳо зиёд дорем ки дар Алмата бозорҳо да савдо мекунанд, бор меёранд, тиҷорат доранд, магазинҳо доранд дар уҷа. Ина ҳолатҳошон бад мешавад. Ва дуюмин чизеро ки мо бояд фуромӯш накунем, дар Қазоқистон як маҳаллае бигем ки калони тоҷикиам аст. Яъне уҷа тоҷикоам зиндагӣ мекунанд. ин камбудиё ҳатто ки Эмомалӣ пешвои тоҷикони рӯи дунё шида, яъне ки тоҷика фикрша накард барои бигем ки курсии худаш мустаҳкам кардани худаш. Ман иншоалло аз ин чиз умед дорам, яъне бовариам дорам, имрӯз пага бигем ки Туркияам дар ин кор аралаш мешава, баъд мебинем ку ҳоли диктаторо чӣ мешава. Барое ки Туркия хоҳен нахоҳен дар ин кор аралаш мешава. барои даровардани армия бе ягон доказательства ки дар уҷа хориҷиҳову террорист аст, сари мардуми қазоқ да даровардан ин ҷиноят буд. барои ҳеҷ вақт Раҷаб Таyyib Эрдоган, яъне ки ӯра султан Раҷаб Таyyib Эрдоган бигем хато намекунем, барое ки имрӯз воқеан ҳам ҳамон корҳои султонҳои асрҳои пеша имрӯзи анҷом дода истодааст. яъне баъна ҳамон рафтор бигем ки рафтор дорад. барои ҳамо имрӯз пага ин аралаш мешава, ин қазия ҳалли худша меёва, ё тарафи мардум ё тарафи гӯем ки боз ҳамон режим. аммо мардуми Тоҷикистон бидонен автобусотон ба ута гузашта наметона. автобусотон шумое ки ҳамон дар 3000-5000 ба автобус мерафтен, дигар ба ута гузашта наметонен. яъне на танҳо дар дуруни миллат, балки дар дуруни военӣ ҳам оппозитсиё кор мекунанд, миллат кор мекунанд. дар военӣ ҳам бошанд, миллат кор мекунанд. фардо шумо гузаштантон аз сарҳад мисли қирғиз қатӣ гузашта наметонем ку ҳолтон бад шид. фардо қазоқами аҳвол шидем ба умеди диктатори худмон, ба умеди ахмақтарин бовар ки сиёсатмадор дар рӯи дунё ҳаме будааст. ин мега ман дӯст медорам тоҷикистонира ватана ку хароб кард, ватана ку фурӯхт, ватана авлодӣ кард. аммо мардум берун аз ватан бечора раҳ гашта наметона имрӯз пага. аз пишти нами беақла ки ин ҳоҷият надошт ки армия равон кардан ба бигем ки уҷа. ино ҳамашон хиёл мекунанд дар сояи Путин мо мегардем ё ки Путин мега бидурор, фардо мешава ку Путин ҳолша хабар намегира. ин сиёсати Россия ҳами хел аст. барои ҳамо дӯстои азизам, манам кӯшиш карда истодам то ки ба мардуми Қазоқистон дар тамос бошам. сивязо нест, сивязо канда шидестанд, вообще сивяз нест, сивяза киштагиам, почти киштагиан сивяза, ранги Тоҷикистон вори. аксар минтақао Чимкент, Ҷамбул, бигем ки дигар ҷо Алмата ва ғайраҳо сивязо киштагӣ ҳастанд. ман кӯшиш карда истодам то қадри имкон оное ки сивяз пайдо мекунанд ба симкартаи қирғизӣ ва ба дигар чизҳо, ман ягон ташқати суҳбат карда истодам. аммо бениҳоят нороҳат шидан халқи оддӣ аз тоҷикистониҳо. дигар намедонам ки фардо ҳоли мову шумо
чӣ мешава? мисли оне ки қирғиз ягон мошина гузаштанӣ намонд тоҷикистон, халқ позитсияда истод ки дигар аз иҷа тарафи тоҷикистон фурӯхта намешава. фардо и ултиматума боз мемонад ки тоҷикистонда ягон бензин газ дода намешава. инами ултиматума фардо халқ монданӣ аст ҳукуматда. агар ки ҳукумат вастанавид шава, инами ултиматума монданӣ ҳастанд, яъне ки инами программашон аст. баъди дар тоҷикистон фурӯхта намешава, гузаронда намешава. қирғизистон тоҷикистонда маҳкам мекунанд сарҳадора. вот и тогда посмотрим, как диктаторы будет жить, как диктаторы будет кормить свои народы. инами аҳволо, инами гӯем ки инами проблемаҳо дар байни тоҷикистон шида истодааст, яъне ки байни тоҷикистону қирғизистон. ҳамун мазкур мегӯянд ку нон додагӣ даста саг мегаза, баъзан ҳолатҳо мегӯянд ку воқеан ҳам ин диктатори тоҷикистон ҳамун сагешид ки чандин солҳо навороро бигардонен, қафаҳоро тамошо кунен, бибинен ҳукумати тоҷикистон чӣ гуфт. орд қимат шиданда гуфт ки орд дар қазоқистон қимат шид, барое ки имсол дар қазоқистон ҳосил нашид. моро обеспечиват мекардагӣ ҷо қазоқистон аст. ин гапҳои депутатҳои тоҷикистон аст, ин гапи ман нест. худи депутатҳои тоҷикистон ва худи ҳукумати тоҷикистон изҳорот дода буд ки орд дар қазоқистон қимат шидагӣ аст, барое ки уҷа дигар имсол камчил шид. ана ки орда кӯла наметантон, ана ки бирен аки орд биковен, ҳиндистону покистону дигар давлатҳоро бирен орд биковен, ана раҳкироша бизанен, бигирен биен чанқа қимат мешава, бифурӯшен аки 800 сомон линчаи орда ёки 1000 сомон, $100 кунен я линча орда ба сари мардума. кун мебинем ҳолтон чӣ мешава дар ин ҳолат, кун ҳоли мардум чӣ мешава. мардуми азиз, он чизое ки дар қирғизистон шид, воқеан ҳам бигем ки хела бигем як чизи калон аст. барои ира вастанавид карданам хела вақти калон дар кор мешава. ва тоҷикое ки дар қирғизистон ҳастен, дар қазоқистон ҳастен, метавонен ки ҷилҷайдан туна уҷа ҷамъ кунен. дигар шуморо дар уҷа халқи оддӣ дидан намехоҳад, яъне ки полни рост ненависти мардум бениҳоят сахти бадшидагӣ аст. ман ира шумода гарантитон метам ки беҳтарин дӯсти ман буд, бигем ки болои ғазаб да бигем ки бар қатима даж баланд гап зад. беҳтарин дӯсти ман буд ки аз соли ки қазоқистон омадагӣ ҳастам, яъне ки ҳамроҳам дӯстӣ мекард. аз ғазаб шаб ба сари мара баланди бад гуфт шумо одам набудаен, ман қатита дӯстӣ кардам, шумо тоҷикҳо имрӯз ба сари мора наёмник равон мекунен киштанӣ, яъне ки бисёр як эҳсосотӣ гап зад. гуфтам айдар бародар бад гап мезанем, яъне ки худат эҳсосотӣ. худо куна ки яки эҳсосотишон паст шавад, яъне ки қатимо бозам хуб рафтор кунанд. аммо бигем ки мо дар таърих боз як унвони қотили миллати қазоқа гирифтем, яъне як унвони дига қотили миллати қазоқ, ки сари қазоқистон, мардуми сари мардуми қазоқистон армия кашидем даровардем. дар ҳолате ки худмо нони хӯрда надорем, сари қазоқистонда армия кашидем даровардем. ин бадтарин кори дар рӯи дунё буд ки мо кардем ира. бале агар қазоқистонда ҳамла мекард як давлати дигар, қирғизистон ҳамла мекард, россия ҳамла мекард, дар ҳолат мо агар ҳамчун бигем ки армия медаровардем, ман мегуфтам ха майли россия қати шапошапай ина рафтан армияра дароварда. яки имрӯз украина қати қазоқистон, россия чӣ қадар шапошап дорад, чӣ ба ОДКБ нарафт, ягон бор ёрдам надод. шумо худтон қазоват кунед, барое ки конфликти байни давлатӣ аст. ОДКБ ёрдам карда натонистест ку? чаро ОДКБ болои мардум даромада истодааст. ин бовар кунед хеле як рӯзи сахт аст, хеле бигем ки як рӯзи доғ боз барои миллати тоҷикистон. мо як таърихи доғ шидагӣ аст. бовар кунед дӯстои азиз, хеле як таърихи доғ аст. намедонам ки ин доға мо чӣ хел мешӯем, чӣ хел оправдат мекунем. агар ки аз тири ҳамун наёмникое ки аз тоҷикистон бурдан як қазоқам мурда шава ку кишта шава, бовар кунен ира мардуми қазоқ намебахшад. ман мардуми қазоқа аз наздик медонам.
ما مردم قزاق بگیم که بیشتر همراهشون زندگی کردگی هستم، بسیار دوستا دارم، او نمیبخشن. او هم خیلی یک عادت دارن که هیچ کاره اگر که در همون قشلاقشون یک کمبودی شده یگان کس بکشه او را نمیبخشه. قزاق خودش نمیبخشه، ولی او کجا رسه ما تاجیک. من در داخل قزاقستان شاهد آن شدگیم که 100 ساله کنفلیکت نمیبخشن یک دیگریش. 100 سال میشوه کدا میشه بابا کلان ایش قطعی جنگ کده کشتگی بده است، کتمان قطعی اوهان قطعی زدگی بده است، این مردگی بده است. 100 سال میشوه ای اولاد نمیبخشن که در یک قشلاق زندگی میکنن، ایش طرف قشلاق ده ایش طرف قشلاق ده. 100 سال میشوه نمیبخشنش. یکی کجا رسه که ارمیا بدروری تره ببخشد، کجا رسه. بازم بگیم این مشکلی سر مردمی عادی داشتید، بازم این عذاب سر مردمی عادی داشتید. خلاص دوستای عزیزم، میتونه که هر یک تد ویدیو کنین و از مردم قزاق بخشش پرسن بگین که این ملت ما نیستیم، یعنی که اینا نیامنیکا هستن، ما ملت راضی نیستیم. حدی اقل بنویسین پرتوین که تو که مردم قزاق بگیم که کم دلش جوش زنه به مردمی ما. برای همو بود ایش در اختیار خطون است دوستای عزیزم، یعنی که خطون میدونین چیکار کردن. اگر که نکنین بدونین که 1000 ساله ها دیگر قزاق تاجیک نمیبخشه. 1000 ساله ها. برای همین دوستای عزیزم باقی بگیم که شما میدونین واقعا هم یه روزی درد است، یه روزی است که ناگفتنی و ناتکرار است دیگر یه روز، یعنی که یک بار میشه و این چیز و در یک بار یک داغ بعد ملت تاجیک میگیره. و اگر خطا نکنم دویمین جایی که است که در آسیا، یعنی در منطقه آسیای ما دویمین کشوری هست که مردم تاجیک ما میروند کار میکنن، مردم تاجیکستانی ما در قزاقستان. این دویمین کشور است. اما اگر در آسیا ما زیاده از بگیم قریب 2 میلیون یا زیاده از 2 میلیون باشیم، در قزاقستان هم 300,000 بگیم که 200-300,000 دیگر مردم تاجیکستانی ما کار میکنن، کار و فعالیت میکنن و رفته میآیند در اینجا. اما ما هم خیلی اتنشینی را پورتیت کردیم، هم خیلی اتنشینی را ما بگیم که جزیری باد کردیم پرتافتیم. بازم این همین چیزی دیکتاتور قدی. و هر یک دپوتاتی که شما امضا موندین برای نمی چیز خلق نپرسیده به اجازت خلق از پیش خودتون، شما که اولا که دپوتات تعیین شده امامعلی هستین، شما را خلق انتخاب کردگی نیست، شما سوازوان نیست دپوتات هستین. هر حالتی که نمی میشوه که جوابگو شما هستین، شما اتویچات میکنین. باید ما ای گریبانی نمی دپوتاتی نمی ای خدامون بگیریم که چرا ای کار کردن اینا. خونخوار دپوتاتی که تو امضا کردی یا که اجازت دادی همین چیزا، توف در روی تو وری دپوتات، توف که تو به اجازت ملت خستی نمی کار کردی. دیگر اکو سالداتایی که روی کردین بر میگرده بر نمیگرده زنده ایش خدا میدونه، ایش خدا میدونه و انصاف مردم قزاق میدونه که او را سر بتن زنده یا که سر نتن. اگر در دستشون بزنه کو در دستش بزنه او زنده نمیبروی. اوجا همین دست ملت قزاق دزدی کو زنده نمیبروی. باین همی خانه قزاق اگر که روی با یک دل پاک روی بهترین ملت است. لیکن اگر با دل بد رفتی تا اوجا نمیبروی. یعنی قزاق هم خیلی عادت داره. دیگر کدامید که فرزنداتون روان کردین قزاقستان، اگر در دستی قزاق زد ای فرزندتون بگذارین. فرزند شما همچون یک تروریست بالای ملت دیگر رفت با فرمان یک حکومت تروریستی رحمانوف.
агар ягон савол дошта бошен дӯстои азизам, метавонем ки савол битен. Натен агар мо ҳамиҷа ба шумо хайрхиш мекунем. ҳамватанои азиз, барои чи ҳар рӯз эфир карда истодам бигем ки як калимаи дигаро мехостум ба русӣ бугум барои ҳамон ятимови қирғизистон. навшидаги номшам намедонам рости гап. Ман уро ози киргизки Ятимов мондаги ҳастам, вазири амният. Смотрите, дорогие казахстанцы, если вы посмотрели это обращение или это собрание Киргизстана, у нас есть в Таджикистане Ятимов, как это? В Киргизстане и есть киргизский Ятимов. Собрал, чтобы все депутаты подписали закон об отправлении военных в Киргизстане. Депутаты всех киргизских отказываются подписать. Это правильно делают. У нас таджикские депутаты, мы не выбираем их, их назначит Рахмонов. А они подписали. Здесь народный причем. Они не спрашивали ни одного таджика, что надо или не надо. У нас таджикские народы очень боятся выходить против этого власти, потому что без предупреждения, как сказал Токаев, и убивают их. Не только их, кто выходит на митинг, даже их семью убивают. Вот поэтому народ Таджикистана не выходит. Пока. Это пока. Я не говорю вообще не выходит. Это пока не выходит. Пока терпит. Депутаты Таджикистана подписали этот закон от отправления военных в Таджикистане. Это пусть отвечает власть Таджикистана, а не народ Таджикистана. Вот, и я посмотрел то, что киргизский Ятимов, то, что заставляет народу, депутатов, чтобы подписали этот закон, и, угрожая их, завтра закроются все границы. Будет проблема, если это продолжается немножко дольше. Как вы будете, депутатов угрожает, вы будете на плечах свои таскать муку и кормить народу. А если вот так продолжается, ну, он по-киргизским говорит, ну, все-таки я постараюсь переводить. Я знаю киргизский, турецкий, узбекский, казахский, но все мои азиатские язык, которые есть, я знаю. Вот. И он говорит, а если вот так случается, чем мы будем кормить народу? Кто будет отвечать перед народом? Откуда мы найдем хлеб, чтобы кормить народу? Вот смотрите теперь. Логику, просто логика. Он готов ради того, чтобы найти хлеб, кормить народу Киргизстану. Я не говорю здесь народ виноват. Я здесь только вот эту верхушку говорю. Он готов убить казахов. Он готов убить казахов и кормить киргизов. Вот представляете, какой логикой он ведет? Он вроде бы выглядит нормальный человек, а думает абсолютно как ребенок думает. Как ненормальный человек думает, как будто из психушки убежал какой-то. Вот я предлагаю конкретно, Киргизстан то ли будет там, то ли будет, останется вот это вот ваша власть. Постарайтесь, закройте, не дайте разрешения, сделайте митинг второй раз, чтобы закрыть и не отправлять мука, бензин, газ, ничего, ни Таджикистану, ни Киргизстану. Если вот так они поступают. Если они готовы убить вас, чтобы кормить народ, вот вы, народ, сделайте так, чтобы они поняли, на кого руку поднимали. Тысячелетиями Таджикистан, Киргизстан кушает казахский хлеб, казахскую пшеницу. Вот и сегодня выводит, отправляет войска еще туда. Вот это вот. Предатели. Просто предатели. Если Казахстан переворот будет, то мы голодны будем. Ради своей
Вот такой желудок они готов убить народу. Убить казахского народа. Там, в Казахстане, есть мой кровь. Я почему столько выступаю? Потому что там растет мой кровь. Народ Казахстана алдыға. Не имеет значения. Дело не в этом, что кто победитель. Самое главное, вы делаете свое дело. Давайте, делайте дальше. Токаев отдал приказ убить народу. Убить, кто выходит на улицу. Это уже не президент. Он сказал, что кто не слушает, тот террорист. Кто не подчиняется власти, кто не подчиняется на нас, он террорист. Так что все казахи, по его мнению, сейчас террористы. Давайте разберитесь, народ Казахстана. Я верю вам, что все будет хорошо. Казахстан алдыға. Я закончу, наверное, свой эфир. И я еще слежу дальше, что будет, что не будет. Кыргызстан, не отправляйте войска свои убить братского народа казаха. Там прекрасно, вы знаете, никакого террориста не существует. Там просто обычные, простые народы, которые уже устали жить. Дӯстои азизам, метонен як наворӣ бикунен дар бораи Қазоқистон. Агар рӯтонам нишон натен, просто сурати Эмомалиро метонен бимонен, видео кунен кӯтоҳтар ки террористи не аст. Армияра роҳӣ кадаги аст. Мо халқ роҳӣ кадаги нестем. Худо кунад ки оқибатмон хуб шавад. дӯстии мардуми Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ҳамешагӣ боқӣ бимонад. Нашавад ки конфликт байни мардум шавад. Ба умеди жилуткаи 4 диктатор миллат страдат кунад, миллатҳо страдат кунад. Душман шаванд ба якдигари миллатҳо. Поделить, подписаться, иш дар ихтиёри шумо аст, ҳамватанои азизам. Дигар акира гуфтан зора кардан ҳоҷият надорад. Ман қарзи шаҳрвандӣ хидмат карда истодам, ман қарзи гӯям ки бо мардум бадани хидмат карда истодам. Боқи тарафиш дар ихтиёротон. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ, дӯстои азиз. Казахстан алдыға.